Падарҷон, ман намедонам, ира мухлисо қабул мекунанд, намекунанд баъди коро. Устодҷон, ба худо, безори ҳамин зиндагӣ шидам, намедонам дигар чӣ кор кунам. Як хелш як намуд комментария мекунад, намуд гап мезанад, ки ку биё бигина Муҳаммадҷона хона да ҷо ки ё бар Меҳрдода да хона ҷо ки. Як каса дар хона ҷо кардан, медонӣ, нами қадили ҷигар дар кора. Видеообращение кардӣ, Муҳаммадҷон, ки мазам нестай. Чанд сум пул ҷамъ шид? 300. Ҳамин аввалу охир шава. Мардбача бояд худш кор куна, меҳнат куна. Вақте ки пир буд киса, хӯрок буд ба маза, шарбат коса коса. Дӯстои азизи ман, кадоме ки дар шаҳри Челябинсай, иншолло, ки рӯзи 23 август мо дар ҳамуҷа мешем. Ягон тӯи маърака боша, хизмат даҳем. Салому алайкум, мухлисои меҳрубон, дӯстои азизи ман, бародарои қадрдон. Дар бари ман Муҳаммадҷонай, ҳай баром Шердилҷонай. Фикр мекунам, бародарои ҷон, ки шумо ҳар диёро мешиносен. Як 3-4 сол пеш сурудо якҷоя мехонданд, таби шуморо болида мекарданд. Як камтарак саволҷавоб дорем, як мавзӯи муҳим да суҳбат мекунем. Хай, бо дар давоми суҳбат шумо ҳамаша мефаҳмед. Муҳаммадҷон, чӣ хеле? Шукр, устодҷон, раҳмат гашта. Чӣ ҳол дорӣ? Ба чӣ кор бор машғули ин рӯзо? Устодҷон, ба худо, ку безори ҳамин зиндагӣ шидагем, устод, намедонам чӣ кор кунам. На Чӣ ба? ҷои хоби ҳалол дорум, на ягон ҷо, мақсад, ягон касе ки нестае, ки, мақсад, нигоҳ кунад, чӣ кунад. Кай омади Россия? Чанд қашир омадагита? Як якним сол шуд, устод. Якним сол шид. Ҳоз дар хонаи кӣ зиндагӣ мекунӣ? Яъне гап, устод, ҷои хоби аниқ надорум. Як рӯз дар иҷа хобам, як рӯз дар уҷа, як рӯз дар тори крыша, як рӯз хонаи ҷурамда. Баъд камкам бозори деҳқон ароба мекашам, як хелохам бо аробаам да хоб мекунам. Ҷавонмарда ҳеҷ гап надорам, Муҳаммадҷон. Ароба мекашӣ, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, ҳамаш гуфтаи гапҳо. Ҷавонмард бояд тақдирда тан бита, зиндагӣ куна. Мисол, мо ҳам гов мечарондем, мо ҳам ғиш мезадем, ҳеҷ гап надорам. Не ки санъаткорда қиинтар айда, вақте ки ай ба як қавле мегам ку, ай мода мерай, ай қура ақиб мемонӣ, баъдан гӯшт намекунанд, дардовар. Фарқ надорад, ки ту кӯдаки, ҷавонӣ ё чӣ синни сол да бошӣ, қиинтаре. Ман тана мефаҳмам, Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон, ба ҳамроҳи бародар Рустам Ашруф пеши ма омадем, ма интервю додам. Ма ваъда кардам, ки якҷоя як сурудтон мекунам. Рустамҷон гуфт, ки суруд тайёр кардесем. Чӣ шид суруд? Суруда кай Орзу Исоев гирифтем, туфамон кардан, чӣ қате. Оҳангаш қате? Қате, оҳангаш қати кардам. Ҳоли намедонам, ҳоли аранжировкаш ҳоли даже накардаем. Рустам аранжировкаша накардай? Ҳоли аранжировкаша накардаем. Хай, иншолло, фикр мекунем, ки ягон кору бор дора, барое ки дар барнома ман саволш дода будам. Гуфт, ки хай, ман, мисол, санъаткор нестиму ҳаракат мекунам. Вақте ки ваъда карда боша, ҳатман мекунам. Ман ваъда карда будам, ки як суруд ҳамроҳи Шердилҷон ҳартона дуэт мекунам. Ҳамаш дасти Парвардигор даву дасти мухлисо ку, чӣ хел қабул мекунанд. Ин имрӯз барномаро тамошо кардесен, 24 соат пас як сурудтон мекунам. Шеър, оҳанг, аранжировка, клип пешкаши мухлисо мекунам. Устуш дасти мухлисода, ки қабул мекунанд суруда ё не. Мешида бошам, меги, дар 24 соат, устод? Агар одам бихоҳа, дар дунё чизе нест, ки нашава. Мо ина барномаи мау Рустама чанд қашид? Як 3-4 моҳ шид, а? Не. 2 моҳ шид. Мумкинам, не, нав як моҳ шид. Барномаи масалан пешина шуда, бо ай пешинаш. Хай, ҳеҷ гап надора. Рустамҷон гуфта буд, ки мисол, ма чӣ нестам, ранги шумо бори гуфт, аканаимҷон, ма санъаткор нестам. Шояд ки ягон чизи хуб куна ояндада, вақте ки шеъра нависта боша акай Орзу. Раҳмат, акай Орзу. Оҳанг шамонда бошанд, ман миннатдории хима мерасонам ба шумо, акай Орзу, ки шогирди моро дастгирӣ кардем. Муҳаммадҷон, ту хондагӣ будӣ, припев и дуюм буд ё сеюм буд, хӯрок буд ба мазза. Бовар кунед, тамоми Инстаграму Тиктока дар соли 2021 ба ҳам қавли мардуми ҳамин интернетӣ кафонда буд. Не ки рӯзо ай чашм дур шиден, бози камнамоен. Як бор ҳамун суруда бихона, шумо гӯш мекунен, ку овозашон чӣ хелай, баҳотӣ кунен, комментария кунен. Подписаться фаромӯш накунед. Биё. Вақте ки ту бой будӣ, проблемо мешидан ҳал. Вақте ки пиладор будӣ, шӯрбо буд дар ҷангал. Вақте ки пир буд киса, хӯрок буд ба маза. Шарбат коса коса, либосакои тоза. Вақте ки ту бой будӣ, набуд ягон мушкилӣ. Дар хонаву ресторан ҳар рӯз буд ташкилӣ. Вақте ки пулдор шудӣ, дар ҷиб шиштӣ ай Жигули. Дӯстон хирсам будан, душман мекард бахилӣ. Дӯстои азизи ман, овозшон чӣ қадар тағйир ёфтагиай, тағйир ёфтагӣ нестай. Шумо метавонед сурудое ки пештар хондагӣ буданд гӯш кунену баҳогузорӣ кунен, комментария кунен, ки комментарияи шумо барои мо хеле муҳим ай, фикру ақидаҳои шумо, дӯстои ман. Муҳаммадҷон, Лабай, устодҷон. Иншолло ки ман кам кам дастгирӣ мекунам. Миннатдор, устод, раҳмат. Ҳамин якум сурудтон ку якҷоя агар бироя, мардум қабул кунанд, мухлисо шуморо бо қабул кунанд, бо як-ду суруди дига иншолло ки дастгиритон мекунам. Ин хелае ки қинай. Оз ман бо як шогирдаки дига гирифтагим, Меҳрдод Айнорак. Мо чанд барнома кардагим. Ози ман кор кесам қатиё, бояд суруду оҳангҳои Меҳрдода пешниҳод кунам ҳама мухлисода. Хай, дар равиши ҳамиё бо шуморам дастгирӣ мекунам. Хай, Шердилҷон фарзандай, бародарои азиз, дар хонаи май мадам қинай. Ман ҳамаи шумо дар расида наметавонам. Бо ина худо хоҳад рӯзи 24 август сафар дорум ман ба Федератсияи Россия, шаҳри Челябинск. 24 август иншоалло як-ду бародароя тӯи шонай мерем, дар оҷа иштирок мекунем. Ба сами ҳама ӯ дӯстову бародарое ки дар шаҳри Челябинск зиндагӣ мекунанд, ягон тӯю маърака дошта бошен, метавонем ки муроҷиат кунен. Ҳатман иншоалло дар тӯётон иштирок мекунем, хизмат мекунем. Пешравиёро шумо интизор бошен, дӯстои азизи ман, гапа бисёр намекунем. Ҳамаш дар пешаи Худованд нигаҳбонтон бошад.